محمد باقیرов аз раҳбарони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар ҷаласае бо ширкати шуморе аз мардум дар шаҳрдории Хоруғ бо таъкид бар ин ки ӯ на хоҳони президент шудан аст ва на хоҳони раис шудан, хитоб ба шаҳрдори ҷадиди Хоруғ Ризо Назарзода гуфт: агар раис бошӣ ва гӯшат кунанд, армияро бардор. ба ман амнистияи шумо лозим нест. мо бояд шуморо амнистия кунем, на шумо моро. халқ бояд шуморо авф кунад барои кирдорҳоятон. вай ҳамчунин гуфт: 140 километри замини Тоҷикистонро қирғизҳо гирифтанд. оё инро надидед? Территорияи моро қирғизҳо мегиранд. вай хитоб ба Ризо Назарзода таъкид кард: агар кор кардан хоҳӣ, постҳоро аз шаҳри Хоруғ ва ноҳияҳои атроф бардор. мо ҳам бароят хидмат мекунем. паҳлӯ ба паҳлӯ шаҳрро обод мекунем. Муҳаммад Боқиров дар ин ҷаласа, ки чанд рӯз пеш ва дар оғози моҳи марти соли ҷорӣ баргузор ва навори он дар шабакаҳои иҷтимоии Фейсбук мунташир шудааст, дар ибтидо хитоб ба шаҳрдори Хоруғ гуфтааст: ман бо ту намешинам, бо занҳо бароям паём нафирист, мард бош. Мардумро куштед ва ҳоло оё таваҷҷӯҳро ба тарафи мо равона кардани ҳастед? Муҳаммад Боқиров дар идома хитоб ба Назарзода бо баёни ин ки шумо на ақл доред ва на тактика, сабаби бало шудани телевидениеро бар сари мақомот чунин тавзеҳ дод: якум, гапҳои беҳуда ва дуюм, дарвозиҳоро шӯронидед. ва бо баёни ин ки лаҳзае буд, ки мо бояд бо ҳам даробару мекардем, хитоб ба Назарзода гуфт: ана ҳоло ҳалқат хушк шудааст, туро касе намешиносад ва худо ҳатто хешовандонат туро намешиносанд. ному насабатро дигар кардаӣ. Муҳаммад Боқиров дар идома хитоб ба Назарзода ва соири мақомот бо таъкид бар ин ки шумо мардумро куштед гуфт: постҳоятонро бардоред, армияро аз шаҳри Хоруғ ва ноҳияҳои атроф баред. 140 километри замини Тоҷикистонро қирғизҳо гирифтанд. оё чунин нест? инро надидед? Территорияи моро қирғизҳо мегиранд. намедонам чӣ гӯям. вай дар идома хитоб ба шаҳрдор ва мақомоти шаҳрдорӣ бо баёни ин ки агар кор кардан хоҳӣ, постҳоро бардор, таъкид кард: мо ҳам бароят хидмат мекунем. паҳлӯ ба паҳлӯ шаҳрро обод мекунем.